Ки дар даст гирифтагӣ буд, пешакӣ маслиҳатҳои бародарошон қатӣ буда, ки мо ҳамин корро дар ҳаққи шумо мекунем. Ин бародар ҳамин хел меравад, ай мошин мехамба. Вақте мехамба, дар тарафи росташ, дар дилаш ба кор мезанад. Дар ин кор се кас гунаҳкор. Вақте ин кор мешавад, фирор мекунад, корда гирифта фирор мекунад. Инҳо аз бародари ман қарздоришона мо намедонем, буданд, набуданд. Вақте ки ҳамин чиз пайдо шуд, як гап баромада буд, ки ҳамин барои кадом кори бародари моро туҳмат мезананд, мехоҳанд, ки дела ҷиноятӣ бикушоянд. Бародарашон Искандар ҳозир дар Дубай зиндагонӣ карда истода. Ба фармони вай кас ҳамин мешавам ин кор. Вай 2 рӯз пеша ин кор ба бародари ман занги телефонӣ мекунад. Бародарамон гап мезанад. Вай мегӯяд, ки мо 2 рӯз пас ба шуморо як тӯй тайёр мекунем. Эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки қотил Мақсудов Обид ва ду се шахси номаълум ва бародари вай, ки ҳозир дар давлати арабӣ зиндагӣ мекунад, Искандар Мақсудов, дар назди қонун ба ҷавобгарӣ кашида шавад.